Мефортона бихандем. Марҳамат. Қисса дар бораи занакҳои современный. Як блондинка дар больница таваллуд мекунад, сегоника. Сегоника таваллуд мекунад. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Я салому, я пайғом. Мефортона бихандем. Марҳамат. Қисса дар бораи занакҳои современный. Як блондинка дар больница таваллуд мекунад, сегоника. Сегоника таваллуд мекунад. Ягон лаҳза пас кӯдакҳоро меран, яташ дар и дасташ, яташ дар и дасташ, яташ дар пеши мондига мехоҳ нигоҳ киса ба навбат. Якмангир мега чӯ аки кӯдака биниш и қадар боша. А, фаҳмидам, фаҳмидам. И кӯдак ай ҳамаи ёбири грузинам ши дигар. Сени иш нигоҳ мекунад, гӯшош лақа, линҷош саб сирх, линҷикош сирха, гӯшош лақа лақа. Яй кишида боша. Ҳа, фаҳмидам, фаҳмидам. Яй ҳамон бухгалтермон Андрей Васильевич дигар. Тарафи сеюманги гудак нигоҳ мекунад, ҳама хел ховай гудак ана хеле дасташ қити, ана хеле, ана хеле. Зане ки бечора я фикр мекунад, я фикр мекунад. Тарафи гудак нигоҳ мекунад, чӣ меге? Ай даст сагзиниёш, ай скоризиниёш и худозида ай ҳамон маълими правили автошколаши дигар. Сарбаланд. Хайр, мо ай офисмон хитини додар Амриддин ҳамаи шуморо биродаро омад-омади иди қурбон хел табрик мекунем. Дар лаби ҳаматон ханда бигзор, гузаштагони мову шуморо Худованд маърифат кунад. Амриддинҷон, ягон чи гуфтанӣ дорӣ? Худо ака ғариборо соқ сонад, ба назди падару модар мана бурда расонад, ҳама барори кор зинда бошанд. Дуои шаҳри Москва ай номи шеҳри Нари Ёвон. Суд закончена. Дар зиндагӣ мега ҳар як мард ба орзуву мароми худаш мераса, агар дили нияташ пок боша. Я орзуи охирон доштем, ки ба орзуамон расидем. Дига такя ба Парвардигор. Худованд битя, ба тахти пушта метия, яъни пуша метия. Так что дили дарё бигиред, часто Худованд ёд кунед. Наконец-то, да, наконец-то. Ҳа, ҳоҷи Амриддин? Салом алейкум, акши. Ва алейкум ассалом. Чӣ хеле? Меша нағз, муборак шуд Бентли, мошинои нав. Хай, Худо муборак, Худо муборак, брат. Худо зиёд кунӣ. Подписчико лайк пайга ҳама чи. Во, ту хаёл кардӣ, ки ҳамаи мо это ба дастгирии подписчико бидасем? Ин лайки мондагӣ подписчико хти я пашка доширак намебарад.